салому сад салом ба онҳое ки ҳаводори Барсаи бузурганду барои шунидани хабарҳои тару тоза моро интизорӣ мекашанд. Мо ҳам шуморо дигар интизор намекунем ва имрӯз атрофи бохти лидери Ла Лига, баргашти Неймар ба Барселона, корти Мессиу Де Йонг ва тамдиди шаҳрномаи Мингеса ва ҷароҳати Фади суҳбат хоҳем кард. Бо мо бошед то ин ҳамаро мо барои шумо қисса кунем. Дӯстон, ҳамеша Барселона метавонад боз як қадами густурдаи дигар дар роҳи чемпионӣ гузорад. Агарчи ҳариф дар зинаи поёнист, аммо он хело ҳарифи нобоб аст. Барои Барса ин ғалаба аз боду ҳаво дида заруртар аст. Барселона бояд ин бозиро ба нафъи худ ҳал кунад, то ба Эл Класико бо таби болида биёяд. Барои он ки бозии дӯстдоштаамон бозам ҷолибтар гузарад, дӯстони мо аз Адин XBet барои ҳар як иштирокчиёни нав то ҳаҷми $100 бонус медиҳанд. Барои бонусро гирифтан ба ссилкаи КОМЕНТАРИЯ БУДА дароед ва дар вақти регистратсия кардан дар ҷои промокод Барсатиҷи нависед. Баъди аввалин ставка кардагиатон $100 бо тарзи автоматӣ ба ҳисобатон мегузарад. имконияти хуби пулкоркиниро аз даст надиҳед. Атлетико Мадрид дар даври 29-ми Ла Лига дар сафар бозии худро бар Севилья бохт. Дар ҳамин маврид Реал Мадрид ки дар мақоми дуюм қарор дорад, дар майдони худ Эйбаро ки дар мақоми охирини ҷадвали Ла Лига қарор дошт, шикаст дода ба Атлетико наздик шуд. Акнун миёни ин ду дастаи шаҳри Мадрид ҳамагӣ 3 имтиёз фарқ аст. Воқеан ин бохти сеюми дастаи Симеоне дар мавсими имсола мебошад. Аммо инҷо гап сари танҳо гегемония ин ду дастаи пойтахти Испания намеравад. Инҷо Барселона гуфтани даста аст ки ҳанӯз дар ин давр гапи худро нагуфтааст. Барселона имшаб дар Камп-Ноу Валидалидро қабул мекунад. Дар сурати пирӯзӣ дастаи Роналд Куман ба мақоми дуюм баргашта, акнун на ин ки дар пушти сар, балки дар бехи гӯши Атлетико нафас мекашад. Зеро дар сурат ки бурд каталониё 65 хол ба даст меоранд, ки ин ҳамагӣ як хол аз Атлетико камтар аст. Валидалид дар зинаи 16-уми ҷадвал ҷой гирифтааст ва ҷои шубҳае нест ки Куман ки вақтҳои охир хеле сурати хуб гирифтааст, дар ин дидор ғолиб омада бозам интригаи чемпионатро меафзояд. Ана халос, метарсидем аз он рӯзе ки ба сарамон омад. Ахиран муайян шуд ки имсол дигар Ансу Фати ба майдон баромада наметавонад. Не, хоҳиш мекунам маро ба Хабари гунаҳгор накунед. Инро Мундо Депортиво гуфтани расона навиштааст ки мутаассифона барои мову шумову Ансу Фати бисёр гапҳояш рост аст. Албатта, интизор мерафт ки чунин вазъият ба амал ояд, аммо бозам ҳама мунтазири аҷоибот буданд, аммо нашуд ки нашуд. Агар ҳамин корат омад накунад, рости дигар на ба хубӣ мешаваду на ба гандагӣ, ва на тумор фоида мекунаду на мулло, ва на тайбони профессионалӣ аз Аврупои бузург. Ана кори ҳамин бечораи Фати дар ҳамин ҳол аст. Акнун ӯро мебояд бори сеюм ҷароҳат кунад. Баъди ҷароҳӣ бошад муҳлати тӯлонӣ дар кор аст ки то зонуи ӯ тавобат ёбад. Ин ҷароҳатро Фати дар қисмати якуми мавсими имсола гирифта буд. Бовар кунед, ҳамин ноомади кор аст, вагарна Пике ва Араухо се бори ҷароҳат бардошта ба майдон баргаштанду Ансумани Фати бетақдир не. Мавсими гузашта Ансу бо 13 голи худ дар Челси бозӣ ҳамчун ҷавонтарин бозигар як фуроро карда талхаи ҳарифонро кафонда буд. Гуфти холаи назокат ба назарам ҳамин бачаро касе сахт чашм кардааст ки дигар ба худ наомад ки наомад. Мундо Депортиво на танҳо дар бораи ҷароҳати Фати, балки дар бораи чизҳои дигар низ менависад. Барои мисол, бар тибқи хабари ин расона, Барселона тасмим дорад бо муҳофизатгари худ Оскар Мингеса шартномаи кориро тамдид кунад. Шартномаи ӯ то тобистони имсол қурб дорад, вале дар он як банде аст ки мутобиқ ба он клуби каталонӣ метавонад то соли 2023 онро дароз намояд. Роналд Куман аз бозии Мингеса розӣ мебошад ва ба ин хотир роҳбарияти Барса тасмим дорад ки ӯро дар даста бимонад. Воқеан Мингеса тавонист ки холигии ба миён омадаро дар хатти дифои даста ини набудани Жерар Пике пур кунад. Тоҷикон мегӯянд ку асои пир ба ҷои пир. Ана ҳамин Мингеса ба асои Пике табдил ёфтааст. Бозингари испанӣ дар хатти дифоъ хеле хуб бозӣ карда ҳам гол зада ӯ паси головаро ҳам дар ҳисоби худ дорад. Албатта бозии хуби ӯ таваҷҷӯҳи баъзан аз дастаҳои Ла Лига ба гунаи мисол Севилья ва Валенсияро ба худ кашидааст, аммо ин ҳам поёни кор нест. Эвертон низ моил ба харидани Мингеса мебошад, лекин бо эҳтимоли зиёд Барса ин муҳофизатгари ҷавони худро ба ин қарибиҳо ба касе доданӣ нест. Дар суҳбати пеш аз бозӣ бо Валидалид сармураббии Барселона Роналд Куман гуфтааст ки бар муқобили Валидалид беҳтарин ҳаятро мегузорад, зеро ҳамагӣ 10 даври дигар боқӣ мондааст ва таваккалкорӣ набояд намуд. Таваккалкорӣ ин аст ки ҳам Месси ва ҳам Френки Де Йонг чунончи мегӯянд дар корт овезонанд ва мабод агар дар ин дидор корти зард ё сурх бигиранд, гудбай Эл Класико мешавад.
хуб, чӣ шуданаш мумкин аст ки Месси тавонад ки корт нагирад? Аслан бозингари аргентинӣ бозингари дағал нест, аммо вақтҳои охир бо иллатҳои шояд каме пир шуданаш каме дағалбоз шудааст. Ба қавли дигар асабҳояш намебардоранд. Гӯё барои харидани гӯшту картошка пул надошта бошад. Агар бозии ӯ ва даста бичаспаду Барселона зуд исои бозиро кушад, фикр дорем бозӣ беасабоният шуда Месси ҳам роҳат бозӣ мекунад. Ба деёнг бошад андаке мушкилтар аст, зеро ӯ маҷбур аст ки фавҷи ҳуҷумҳои валидалилро нигаҳ дорад ва дар чунин маврид эҳтимолияти дағал бозӣ кардан бештар аст. Аммо суоли матраҳ ин аст ки Барселона бе Месси метавонад ки ғалаба кунад? Ба андешаи инфиродии ман бояд Куман таваккал накунад, зеро Усман Дембеле ва Гризман қодиранд ки хатти дифои валидалилро рах накунанд. Бо ҳам дар ҳайати Барселона ҷойгузини Френки де Йонг ҳаст. Чаро оқил кунад коре ки бор орад пушаймонӣ, гуфтааст бобои ғулом ва бозам Куман хубтар медонад. Хотиррасон мегирем ки Эл Классико 10 апрел дар варзишгоҳи Алфредо Ди Стефано баргузор мегардад. Беҳтарин пешниҳод барои шахсоне ки аз кам будани риши мӯи сар танқисӣ мекашанд, шахсоне ки хароб ва ё ин ки фарбе шудан мехоҳанд, шахсоне ки қувваи мардонагии худро хубтар кардан мехоҳанд, шахсоне ки бемориҳои гурда ва руда доранд, шахсоне ки аз дардҳои мушакҳо ва дигар дардҳо танқисӣ мекашанд, акнун имконияти беҳтарин пайдо кардед. Аз имрӯз сар карда муддати як ҳафта ширкати Азия Маркет барои муштариён дар доруҳои худ аз 15 то 25% скидка карданд ва барои имкониятро аз даст наодан худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран занг зада доруҳои даркории худро бо скидкаҳои беҳтарин дастрас кунед ва шахсоне ки ба саҳифаи Азия Маркет даромада дар вақти харидорӣ кардани доруҳо промокоди гаирфро истифода мебарад, онҳоро 15% скидка дар ҳамаи доруҳои интизор аст. Ссылкаи саҳифаи Азия Маркет дар описанияи ин видео. Овозаи овоза дар деҳа гапи тоза. Фикр дорам чунин як суруди ҳаҷвиро шумо борҳо аз забони ҳунармандони нотакрори тоҷик Устоқадам Ашрабов ва Мастибек Паллаев шунидаед. Агар нашунида бошед, маслиҳат медиҳам ки шунавед. Овозаи гапи тоза ин аст ки Неймар боз мехоҳад ба Барселона баргардад. Сабаби баргашти ӯ бошад ин аст ки аз куҷои дарак ёфтааст ки Лионел Месси ахиран дар Барса мемонад. Хоҳ бовар кунед, хоҳ не, Неймар дар ин бора аллакай роҳбарияти Барсаро огаҳ карда раванди шартномабандии худро бо ПСЖ манъ кардааст. Гуфти Русо, вот это повороте ки ҳатто қадами қурбон орзуяш мекунад. Неймар 4 сол дар Барселона бозӣ карда соҳиби ҷому ҷоизаҳо зиёд шуд. Соли 2017 барои рафтан аз сояи Месси ва соҳиб шудан ба тӯби тиллоӣ бо нархи талхакафони 222 миллион евро ба ПСЖ гузашт. Аммо бо гузашти 3 соли дигар ӯ фаҳмид ки бе Месси намешудааст. Барои ҳамин як муддат Мессиро барои гузаштан ба ПСЖ сахт талқин мекард, вале Лапорта омаду корҳо комилан дигар шуданд. Акнун бояд Неймар ба Барселона гузарад, вале инҷо боз ҳам нархи Неймар нақш боз мекунад. Ҳарчанд ҳозир ӯро касе бо қимати 222 миллион намехарад, вале ПСЖ ҳам бо нархи як қобча семичка ӯро ба касе доданӣ нест. Вале Неймар сахт хостори баргаштан ба Барселона аст. Ин вазъият ҳамон гуфтаи маъмулии кинофилми Асираи Кавказро мемонад ки ман имкони буз харидан дораму хоҳиш надорам, аммо хоҳиши харидории хона дораму имконият надорам. Биёд барои он чои кабуд нӯшем ки хоҳишҳои мо ба имкониятҳомон мутобиқ бошанд. Лапорта ва Неймар бояд ана барои ҳамин чои кабуд бинӯшанд. Бо ҳамин тамом, аммо мехоҳам андешаҳои шуморо ҳам сари ин мавзӯъҳои бардошташуда фаҳмам. Нависед ва мо онро бозрасонитар мекунем. Дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред, канали Барса Тижирон низ дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.